Дӯстони азиз, як нуқтаи савдоро ман шумода тавсия метиҳам. Ина, марҳамат, биёен. Ҳам қадар аксияи калон рафтаистай, пойафзолошон аз 20 сомон сар мешава. Дар рафти навор ҳамашон бо нишонтон метиҳам. Бозори Корвон, тарафи Пожарка, якум дарвоза. Якум дарвоза ки ворид гашта, инам хеле роста ки меоен, дуюм гардиш мешава. Марҳамат, ина, 42В бари инами румолфурӯштая, тамошобино. Ворид мегардем, аз дохил ман шумода нишон метиҳам. Ина, ё 20 сомон шудагиан. Мана, ин тарафа нигоҳ кунед, чӣ қадр туфличои фасон, босоножкаҳои хушрӯ, ҳамаш 100 сомонӣ ай, тамошобино. Ино борои оригиналанд. Марҳамат, каседа дар кор ай, дӯстони азиз, рақамашон ҳаст, страничкашона отметить мекунам, бидроен, ҳатмани ҳатман тамошо кунед. Боварӣ дорам, маъқултон мешава. Ина, тамоми намуди пойафзоли занона, духтарона ҳастай. Мана, кадомеша ки гирен, марҳамат, 100 сомон. Беҳтарин новинка. Страничкаш ҳаст дар рӯи экран, бинависеншона, подписаться кунен. Марҳамат, бо маълумоти бештар аз чон пайдо кунен. Духтарако, нигоҳ кунен, ҳами қадар пойафзолои хушрӯ арзон шудагай. Успеть кунен, ина барои ид метавонен биёен, анами хел пойафзолои фасона 100 сомонӣ харидорӣ кунен. Фасониша диден, хушрӯгиша диден, бои каблукоира бинен, баланд, паст, тамоми намудаш ҳастай. Марҳамат, ин моделора бинен, чиқа хушрӯ. Мана, марҳамат, ишаишда фасона, ишаишда фасон. Хуллас, ина меёра, кадомеша мегирен ку, 100 сомонай, ҳамагӣ 100 сомон. Марҳамат, инаира бинен, бо чиқа фасончая. Мана, марҳамат, бозори Корвон, даян тарафи Пожарка, якум дарвозаи Пожарка ворид мегардем, духтаро. Гардиши дуюм мешава, дасти чап мегарден, марҳамат, дасти роста, дасти рост мегарден. Ина, инами нуқтаи савдо 42В навистага, баъди румолфурӯш ба осонӣ меёбеншона. Духтаро, агар наёфтен, рақамҳо ҳаст, нависен, занг заненшона ё пура бо шумода мефаҳмонанд суроғара. Хулоса, 100 сомон. И қисма биненда, чӣ хел шлёпкачаҳои хушрӯ, босоножкои фасон, ҳамаи ҳамин лорико, ҳамаи ҳамин 100 сомонай. Рако, аксияи идона, марҳамат, аз аксия қафо намонед. Нигоҳ кунед, шлёпкачаҳои фасони хушрӯи Ҳермес, ана ин намуд моделако, мокасинкои фасон, ҳамаи ҳамино медонен, 50 сомон шудагиай. Успеть кунен, дер накунен, тамом нашава. 50 сомон. Инош чи? Ина, ин намуд босоножка 100 сомонай. Нигоҳ кунед, Хермесои оригинал, дига ҳамаш 50 сомон, қисм 50 сомон. Бозори Корвон, тарафи Пожарка, якум дарвоза. Якум дарвоза ки ворид гаштен, ростакӣ биёен, гардиши дуюм мешава, дасти рост, дасти рост, 42В, контейнери 42В. Дасти рост ки гаштен, камакак мебиёен, контейнери 42В. Хулоса, диден, ин тараф бошад 100 сомон. Мана, марҳамат, беҳадам хушрӯай пойафзолошон, арзонай ба духтаро. Нигоҳ кунен, доставка доранд. Ина, куҷое доставка гӯен, бинависеншона, бо катихчонам суҳбат шавен, мисол, доставкатон мекунанд. Рафтиста, духтарако, нигоҳ кунен, ина афшои оригинал 100 сомон шудагай. Марҳамат, каседа дар корай, ҳатмани ҳатман анами нуқтаи савдо биёен. Пойафзолои фасон доранд, 100 сомон. Ина, кадомеша мегирен, 100 сомонӣ. Платформашам аст, туфлишам аст, босоножкашам аст, мокасинкау лорику, чизе ки дар корайтона, ин аз анами нуқтаи савдо меёбен. Биёен, духтарако, бисёр аиҷада бор бо ҳози бори нав қабул кардагиан, ҳамаш новинкаяй. Мана, марҳамат, беҳадам туфличои фасон. Арӯсако, биёен, бурд мекунен. 100 сомон ҳамаи ҳамин, 180, 200 сомона борай, 100 сомонӣ шудагиай. Бозори Корвон, тарафи Пожарка, якум дарвоза. Якум дарвоза ки ворид гаштен, реди ростаки, духтарако, медроен, дасти рост мешавад, дуюм гардишда дасти рост, контейнери 42В. Бари инами румолфурӯштай, тамошобинон, ба осонӣ пайдошон мекунен. Марҳамат, биёен, ман рақамошона мемонам, мабодо агар суроғашон наёфтен, нависеншона. Боз як аксияи дигар, тамошобино, аз аксия қафо намонен. Анами пойафзоло 100 сомона буд, ҳозир бошад 20 сомон шудагиай. Мана, платформа мепурсанд, платформаҳои хушрӯ, чандта расцветка дора, 20 сомонӣ. Сабуки ҳастай бо. Мана, марҳамат, удобный, хушрӯ, 20 сомон. Каседа дар корай, биёен. Бозори Корвон, тарафи Пожарка, якум дарвоза. Якум дарвоза ки ворид гаштен, духтарако, гардиши дуюм мешавад, дасти рост, дасти рост, гардиши дуюм биёен, бари инами румолфурӯшодан, 42В. Иҷа пойафзол бисёр ай. Страничкашона ман отметить мекунем, бидроен, подписаться кунен. Аз иҷа ман навор доштум, ози страничкаи асосишона заблокировать кардагиан. Шумо Метавонед, ки метавонед сайти навшонда подписаться кунед, то ин ки аз новинкаҳошон қафо намонед. Мана ай қисми поён 50 сум шидагиай, ана ин новинкаҳои фасон бошад, 100 сомон шидагиай. Хулоса, борошон беҳтарин ай, духтаро. Марамат, боварӣ дорум, ки шумо дар маъқул мешава. Биёену тамошо кунену харидорӣ кунед. Омада наметонен, нависен, доставкатон мекунанд.